салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ҳоло аз футболбозони топ 5 чемпионати Аврупо ки аз ҳама бештар ба гирифтани туби тиллоӣ наздиктар мешавад? шумо киро пешниҳод мекунед? шояд мухлисони Реал ва Барселона Килиан Мбаппе ва Роберт Левандовскиро пешниҳод намоянд, чун ҳар ду дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат мавқеъҳои аввалу дуюмро ишғол кардаанд. аммо расонаҳои хабарӣ тамоман касони дигарро матрах мекунанд. аввалин нафаре ки вирди забони журналистону коршиносон чарх мезанад, ин футболбози дастаи Барселона Рафиня мебошад. футболбози мазкур ин мавсим ҷамъоҷамъ 36 имтиёз аз ҳисоби гол ҷамъи пас дорад, яъне 23 голу 13 паси головар. нафари дигаре ки бо эҳтимоли зиёд асоситарин номзад дониста мешавад, ин Муҳаммад Салоҳ аз Ливерпул аст ки омори ӯ ба 44 баробар гардид, 26 голу 18 паси головар. гап ҳам сари ҳамин аст ки ҳар дуи дастаҳоро дар мавсими имсола номзадони асосӣ дар ба даст овардани евроҷомҳо, махсусан Лигаи чемпионҳо медонанд. алтернативаи асосӣ бояд Реал Мадрид мебуд, аммо ба андешаи коршиносон феълан дастаи шоҳона бо доштани мушкилиҳои кадрӣ, махсусан дар хатти дифоъ, наметавонад дар мусобиқаҳои байниаврупоӣ пирӯз бошад. Муҳаммад Салоҳ ва Рафиня, шумо киро номзади арзанда медонед? дӯстони азиз, барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам, даромада силкаи гузоштаи маро пахш намоед. баъдан дар вақти регистратсия промокоди 1x Фирдавсро истифода баред ва дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ кор карданро аз даст надиҳед. дар Премер-лигаи Англия регламенти хариду фурӯши бозингарон иваз карда мешавад. дигар ба дастаҳо фурсати фикркунию таҳлилнамоӣ боқӣ намемонад. дар дафтари лигаи англисӣ чанд рӯзи охир сари мавзӯи гузаришҳои трансферӣ гирди мизи мудаввар ҷамъ меоянд ва масъалаи мазкурро мавриди таҳлил қарор медиҳанд. гуфта мешавад ки онҳо мехоҳанд бо маҷлисҳои охир муддати идомаёбии гузаришҳоро боз ҳам камтар намоянд. мишмишҳо дар мавриди ҳамагӣ 2 ҳафта идома ёфтани равзанаи трансфери зимистона ва ҷамъбаст кардани маросими хариду фурӯш то оғози мавсим дар равзанаи тобистона меравад. аслан дар равзанаи трансфери зимистона муддати 1 моҳи расо дастаҳо ҳуқуқи интиқоли бозингаронро доранд, вале дар равзанаи тобистона бошад ин кор 3 моҳ идома меёбад. аз ин рӯ дастаҳои Премер-лигаи Англия дигар наметавонанд мисли дигарон кор кунанд. дар зимистон 2 ҳафта ва дар тобистон то оғози бозиҳои Премер-лигаи Англия. акнун гап дар чусту чолокии масъулони трансферии дастаҳо меравад. масалан Челси метавонад дар 2 ҳафта 50 бозингар харад, аммо Юнайтед дар 3 моҳи тобистон 1 бозингари ҳалол харида наметавонад. ду дастаи дӯстдоштаи Барселонаро дар мавсими имсола гап занед. ин мавсим дастаи каталонӣ муқобили баъзе дастаҳо нишондодҳои кайҳонӣ дорад. қурбонии навбатӣ дар муқобили Барса дастаи Валенсия гардид. Барселона ба дарвозаи ин бечораи дастнигар дар як ҳафта 12 гол ба самар расонид. ҳафтаи гузашта даста дар доираи рақобатҳои Ла Лига мубориза бурданд ки нилӯнориҳо бо ҳисоби 7-1 ғалаба ба даст оварданд. акнун дар бозиҳои ҷоми шоҳигарӣ ё худ ҷоми Испания дастаи мазкур шаби гузашта ин дастаро бо ҳисоби бузурги 5-0 торумор намуд. оморҳои Барселона дар 5 бозии охир даҳшатовар аст. онҳо дар 5 бозии охир ба дарвозаи ҳарифон 20 гол ба ҳадаф расониданд ки чунин рекордҳо дар футболи муосир фақат ба дастаи Манчестер Сити муяссар гардидааст. гапи аввал, кадом дастаҳо ҳамчун дастаҳои дӯстдошта дар мавсими имсола барои Барселона ба ҳисоб мераванд? Яктоашро ман мегӯям Валенсия, дуюмашро шумо бигӯед. Серхио Рамос баъди аз Реал баромадан мисле ки дар 2-3 соли охир гирди ҷаҳон чарх мезанад. ӯ ба дастаи ПСЖ рафт ва аз он ҷо ба Севилия баргашт ва инак барои 4 миллион евро ба фаросӯи уқёнус меравад. ин ҳам дар ҳоле аст ки бозингари 38 сола намехоҳад дар чунин сину сол фаъолияти варзишии худро хотима бидиҳад. Серхио Рамос дар равзанаи трансфери зимистона бо дастаи Монтерреи чемпионати Мексика қарордоди ҳамкорӣ ба имзо расонид. гуфта мешавад ки маоши солонаи дифоъгар ба 4 миллион евро баробар аст.
қаблан футболбози мазкур ҳамчун лидери асосии дастаи мадридӣ дониста мешуд ва бо сабаби ба мувофиқа нарасидани тамдиди шартнома Рамос қасдан ба ПСЖ рафт ки онҷо маблағи аз Реал зиёдтар пардохт мекарданд. хулас ба дастаи аввали худ Севилья баргашт ва вобаста ба синни сол дастаи шаҳри Севилья низ иштиёқи тамдиди шартнома бо ин бозингарро надошт. акнун Рамос мехоҳад ба онҳо дар Мексика исбот намояд ки ӯ ҳоло пир нашудааст. боз як нобиғаи футболии дигар ба маснади варзишии худ хотима бахшид. аммо чунин анҷомдиҳии корномаи варзишӣ ба ман он қадар писанд нест. мехоҳам бозингарон дар он ҷое ва дар он вақте карьераи худро хотима диҳанд ки ҳамон ҷо бонгу ном бароварданд ва дар ҳамон ҷо ӯро аз ҳама бештар дӯст медоранд. мераванд дар деҳаҳои худ корнома ҷамъбаст мекунанд. хулас Марсело дар синни 36 солагӣ корномаи футболии худро хотима бахшид. биёед як ба оморҳои футболбози мазкур назар меафканем. дар дастаи Реал Мадрид ӯ 387 маротиба ба майдон баромада ба задани 26 гол даст ёфтааст. баъдан ба дастаи Олимпиакос рафт, вале он ҷо корҳо он қадар барор нагирифт. дар он ҷо Марсело ҳамагӣ 5 маротиба ба майдон баромад ва бидуни задани гол корномаашро дар он ҷо хотима бахшид. баъдан баргашт ба он ҷое ки қадамҳои аввалини худро гузошта буд, дастаи Флуминенсе. дар дастаи Флуминенсе бозингари мазкур 1 сол бозӣ кард. дар 43 рақобатҳои даста ба майдон баромад ва ба задани 3 гол мушарраф гардид. достони бразилиро дар олами футбол хеле хуб гусел намуданд. махсусан яке аз наздиктарин нафарони ӯ дар Реал Криштиану Роналду бо чунин суханҳо гуселаш кард: бародари ман, воқеан фаъолияти варзишии боварнокарданӣ доштӣ. мо якҷо хотироти хуберо паси сар кардем. солҳои пур аз дастовардҳо, ғалабаҳо ва лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда. ту танҳо як ҳамдаста не, балки бартар аз он будӣ. дӯсти ҳаётии ман. раҳмат барои ҳамааш дӯсти азизам. дар марҳилаи нави зиндагӣ бароят барору комёбӣ мехоҳам, навиштааст Криштиану Роналду. дар расонаҳои хабарӣ чунин оморҳо пайдо шуд ки писари Криштиану Роналду дар чемпионати наврасони Арабистони Саудӣ оид ба футбол ба дарвозаи дастаи ҳариф 10 гол задааст. баъдан боз хабаре баромад ки дар он сӯи уқёнус ҳамин корро писари Месси, Матео Месси анҷом додааст. яъне Матео дар муқобили Криштиануи хурдӣ 11 гол ба ҳадаф расонидааст. гуфтем тамом, аз падарҳо халос шудем, боз дар ситами фарзандонашон мезанем. аммо баъди таҳлилҳо муайян шуд ки на писари Роналду 10 гол задааст ва на писари Месси 11 гол. ин хабарҳо дӯстони азиз ба истилоҳ фейк мебошанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.